Ман дар бораи ҳамин духтарои тоҷик гуфтанем, ки аввалаш ҳамин чӣ коре намеша, набиёянд. Масалан, ҳамин чӣ коре намеша, ҳамин ҳеҷ ка намембара гӯштаги. Ай, чӣ тарсидаги? Кадомиш дар ҳаминҷа пайдо шуда? Дар сари заминоам мешавад. Ҳамин чӣ коре намеша, набиёянд, якумш Москва. Ё ки омадан, бо шавҳарошон. Ё ки омадан, шавҳари ҳалоли ҳамун худаш кати биёяд. Дуюмаш, сеюмаш, омад, шавҳар накунад. Ҳамин иҷа ҷои шавҳархона нест, иҷа ягон мақсад, ҳақиқати гап да. Душанбе, мисол, дар кӯчаҳо мерай, фоҳишахонаҳо кушодагиан дар Аки мо ваёша вообще Подожди, худоз гуфтаеса, ки наёянд. Мисол, вай наёяд, уҷа гишна, падар надора, ака надора, додар надора, дар гиҷо кор мекуна? Вай чӣ кор мекуна? 15 сомон да кор куна? Мерава пеши ӯ бизнесмен, фарёдш мекуна, мега: «Иҷа биё, бираем, бисекунем». Иҷа да меоя коркунӣ ё ки дигар ҷо мерава, кор мекуна. Вазъияти сарзамин ҳозир дар як вазъияте ҳастае, ки наметавона ҳама дар уҷа зиндагиша пеш бара. Мақсад, ваё маҷбурам биёянд. Вақте ки меоянд, мисол, ҳамира хуб намешавад, ки, мисол, муроҷиат хубтар барои бачаҳои тоҷик бошад, ки корхонаҳои калоне бикушоянд ё ки ҷамъ шаванд, бикунанд, ё дар Тоҷикистон, мисол, шароита муҳайё кунанд, ё ки дар иҷа касое ки мекунанд. Як дуюмаш, мисол, имрӯз замон, мисол, асри 21, бисёри духтаро, ки ҳозир мебинем, мегӯянд, ки ма, мисол, кор набошам, ма тоҷик нестам. Мо акҷо фарқ кунем духтари тоҷика ай духтаре, ки аллакай вай ба тоҷикиву ба, мисол, дину ба миллат кор надора ва ҷудо шудагай, Тикток, Инстаграм, Сингапураи дигар ва любой миллат қатиш туғри рафтааст? Акҷо мо меёра фарқ карда битонем? Ина як гапат мегум ози, бародар. Аввал худада мақсад ин ҳамин чӣ хеле ки дар бораи ҳамин духтаро гуфтаисти, ки дар уҷа фоҳишагӣ мекунанд, мисол, чем фоҳиша, че ай маҷбурира дар уҷа фоҳишагӣ мекунанд, чем ай фоҳишагира биёянд. Аку фарқият чӣ будае, ки дар уҷа фоҳишагӣ мекардианд, дар ҷамъа омадианд, беникоҳ қатъи кардо мехоҳ мерафтианд? Дар бораи, медонӣ, чанд ҳазор одам гап зеста, дар бораи чанд ҳазор одам гап зеста, ки боз тамоми духтарое, ки омадагианд Россия, баъди гапи ту Бест, бест, бародар, иҷа як гапи дигае, ки ман гуфтагим, ки бо мегум, як бор гуфтум, ина бо мегум, метавони видеоро там. Як минут, брат. Ман туғри гуфтагим, худат мумкин нафаҳмидӣ. Мақсади гап, ман омадан, марҳамат, биёянд, кор биёянд, братан, шавҳаркунӣ набиёянд. Мақсади гапи ман ҳамини, братан. Акаш хабардор надора, паят шу кардагиай, оташ намедона, шу кардагиай. Фаҳмидӣ, братан? Айрӯи дин падарша бояд хабардор кунад. Хай, бачаҳои худмон фиребиш мекунанд. Бисёр дигар миллатҳо дам шавҳар буромадагиам, худо медонам. Бисмиллои раҳмон. Именно ман ҳамон духтарое, ки мегум, ҳатто номи ҳами тоҷики моро пас мекунанд, номи духтарои моро пас мекунанд, аввало да дахл дорад. Примерно ҳам байне ки хеле гуфтаиса дар бораи, мисол, духтаро, ки меоянд, чанд фоизшон хеле безеб мегарданд, чанд фоизш хуб? Барое ки духтаро бисёр меоянд барои намози худшон. Канали ман, рости гап, 95 фоизш ҳама мардакай. Метавонӣ аналитикада будурӯи тамошо кунӣ, ҳама мардакоя. Мақсад нестай занак, худо ба шукр, як 5 фоиз занак мара алоқа мекунад. Мисол, як 2 фоизш кати ман гап мезанам дар ҳамин темаҳо. Ҳамашона кидать кардагианд. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Паспортошона мегиранд духтароро, бисёр шағам метаҳанд. Айби духтаро айне ки, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, айби хичона мерад, иш да шу мекунад ва иш да шу мекунад, иш да ӯ шу мекунад, оқибат азоб мекашад. Паспортша мегирад, ба иш пули гостиница те, пули те, пули ва те ҳисоб мекунанд, як дунё қарздор мебуранд. Байни ёс ранги саги пишак ҷанг ҷанҷол карда мегарданд. Барои чӣ, Хуршед, коли ҳар кас савол: барои чӣ маҳз духтари тоҷик омада дар ана ҳамин дар ҳамин ситуация задагиан? Барои чӣ? Айби кия? Айби мардои чӣ? Барои чӣ ки мо хеш табори худро нигоҳ намекунем? Ин ҳамҷаз муроҷиат мекунем ба мардакҳои тоҷик: хеш табортона нигоҳ мекунед? Духтарои амактон, духтарои холатон дар куҷоянд? Агар ҳар як тоҷик, ҳар як мардак просто хеш таборша як занг зана, ҳамин ҳози телефон як занг, дар куҷоянд духтаро? Мисолига, чӣ кор кардестиям? Номуси мо, бачо, мо накунем, ҳеч ка намекунад. Ба естественно, ани бародар мо, мисол, дар хеле ситуация ҳар рӯз меғалта, бечора. Ина Хуршед номусш мебардорам, ман номус мебардорам. Точно, коля мега, 100%. Мисол, бисёр дидам, да, хеле ки, мисол, меоянд, аяму бигӯем, ки ай 100%, 5-10 фоиз ам хеле ҳастанд, меоянд. Чун ба ҳар раҳ мераванд, вақте ки мешини, саволшу метиҳанд, мисол дигар бачо мешинанд, саволшу метиҳанд, то охира мефаҳманд, ки айби худшонае. Хеле ҳаст. Бисёрш айби худшон. Фикр мекунам, ки модари тоҷик бисёр дидам да, модари тоҷик, духтарои тоҷике дидем, ки омадан, кор кардан, солош қатӣ. Бисёр бачаҳои тоҷик дар нигоҳ карда, хубтар фарзандошона тарбия карда истоданд, хубтар фарзандошона нигоҳ карда, барои пулои хуб роӣ кардан, кор карда истоданд барои ояндаи миллат. Гуфтам, мақсад онҳо чо семьё е ки мекунанд, мисол, дар бораи ҳар чи гап мезананд, ине барои ояндаи ҳақиқии миллат, мисол, кор мекунанд модари тоҷик имрӯз. Барои ҳами дар ин масъала барои чи ман савол додам, ки аниқтар шавад, одамо бо сразу Коляра наган, ки ту духтари тоҷика аскар. Не, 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 ни в коем. Барои ҳамун хостам, ки мисол аниқ шавад, чӣ кунам да, хати суҳбат. Яъне касе чизе мега, ба худо бига, ка ма ҳамин ҳақиқати гапа мехоҳам дар любой ҷо. Мақсад, ман духтароро пас задан нестам, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, мехоҳам ҳақиқати гапа гап занам, ки омаден, сарактон хам, айдами кортон шавен. Мақсад, бо ки рафтен, бо иншалло, бо вақт ёфтен, шавара мекунен иншалло, ё ки шавара мекунен, як бало, як илоҷ кунен, шиносен, ақаллам донен, кия мегирем, чия мегирем. Як дастони бачаҳако бисёрам бигирен. Ҳами шар нест, ҳами касе ки ҳами шумоя гирифтанишед, бигиреншуна. Ай, мо кор надорем, мо ваъдаҳои дурӯғи ҳар кас да бовар накунен. Мақсад, бисёр айби хитай, бо мегум и гапам.